از همتون احترام نخواهید تله نکرده با نوبت در اینجا همراهی میکنن شمایان رو و تالار وارد میشیم. дар ҷумҳурии тоҷикистон пас аз 2 рӯз яъне санаи 7 июл даври асосии имтиҳонсупории довталабон ба маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба итмом мерасад. ҳоло дар 18 шаҳру ноҳияҳои қаламрави ҷумҳурӣ рафти имтиҳонсупорӣ ҷараён дорад. муовини якуми директори маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон абдулбосит шодиниён субҳи имрӯз санаи 5 июл гуфт ки ҳоло гурӯҳи корӣ аз пойтахти кишвар дар вилояти Суғд қарор дорад ва рафти то куҷо шаффоф гузаштани имтиҳонсупории довталабонро назорат менамоянд. таъкид гардид ки тамоми марказҳои имтиҳонии қаламрави кишвар пурра бо таҷҳизоти зарурӣ таъмин карда шуда рафти имтиҳонот зери назорати доимии шахсони масъул қарор дорад. тамоми марказҳои имтиҳонӣ дар саросари ҷумҳурӣ аз ҷумла дар вилояти Суғд бо ҳамаи маводу таҷҳизоти зарурӣ таъмин карда шудаанд. дар ҳар як маркази имтиҳонӣ бунгоҳи тиббӣ фаъолият мекунад бо мақсади пешгирӣ аз ҳолатҳои номатлуб аз ҷумла ворид кардани маводи мамнӯъ дар ҳар як маркази имтиҳонӣ ширкати муҳофиза фаъолият мекунад. инчунин бо мақсади назорати раванди имтиҳонҳо марказ аз ҷумлаи кормандони доимӣ ва муваққатии худ якчанд нафарро ҳамчун намояндаи ваколатдор ба марказҳои имтиҳонӣ фиристодааст ва тамоми чораҳои зарурӣ бо мақсади дар сатҳи баланд баргузор кардани имтиҳонҳо дар ҳамаи марказҳои имтиҳонӣ андешида шудаанд. имсол давраи иловагии имтиҳонсупорӣ барои довталабон санаи 12 июл пешбинӣ карда шудааст. ин давр танҳо дар марказҳои имтиҳонии шаҳри Душанбе ба роҳ монда мешавад, яъне он довталабоне ки дар даври асосӣ бо сабабҳои гуногун ба имтиҳон ҳозир нашуданд иштирок мекунанд. тамоми довталабон аз қаламрави кишвар ҳуқуқи иштирок кардан дар ин даврро доранд, аммо имтиҳони даври иловагӣ танҳо дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе гузаронда мешавад. ҳамчунин барои иштирок ба даври иловагии имтиҳонот маблағ пардохт карда мешавад. арзиши он 70 сомониро ташкил медиҳад. даври иловагии имтиҳонҳо рӯзи 12 июл пешбинӣ гардидааст. ин давр танҳо дар марказҳои имтиҳонии шаҳри Душанбе ба роҳ монда мешавад. дар ин давр бояд қайд кард ки довталабони имтиҳон месупоранд ки худро дар марҳалаи иловагӣ ба қайдгирӣ ё аз нав ба қайдгирӣ яъне аз 10 то 30 июн номнавис карданд ва ҳамчунин довталабоне ки дар даври асосии имтиҳонҳо иштирок карда натавонистаанд агар хоҳиши супоридани ин имтиҳонро дар даври иловагӣ дошта бошанд онҳо низ метавонанд дар ин давр иштирок кунанд. барои иштирок дар ин давр довталабонеро ки ба даври асосӣ ҳозир шуда натавонистаанд бояд аризаи дахлдорро аз сомонаи марказ дарёфт намуда онро пур карда ба марказ фиристанд. ҳоло дар 5 шаҳру навоҳии вилояти Суғд дар заминии 12 муассисаҳои таълимӣ марказҳои имтиҳонсупорӣ ташкил карда шудааст. ба даври асосии имтиҳонсупорӣ аз ҳудуди вилоят беш аз 23 000 довталаб барои иштирок дар имтиҳонҳои марказонидии дохилшавӣ ба рӯйхат гирифта шудаанд. ҳоло рӯзи панҷум аст ки довталабон имтиҳон месупоранд. намояндаи ваколатдори маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон Мирзошариф Шодиев мегӯяд ки 2 рӯз яъне имрӯз санаи 5 июл ва пагоҳ дар қаламрави ҷумҳурӣ довталабон ки кластери 5 бахши тиб, варзиш ва тарбияи ҷисмониро интихоб карданд имтиҳон хоҳанд супорид. бинобар зиёд будани довталабон ба ин кластер раванди имтиҳонот 2 рӯз ба роҳ монда шудааст. аз ҳамон маълумотҳои оморӣ маълум аст ки теъдоди онҳое ки ин гурӯҳи ихтисосҳоро интихоб карданд беҳад зиёд аст ва дар як рӯз дар ҳамаи марказҳои имтиҳонӣ ҳамаи онҳоро фаро гирифта намешуд. аз ин нуқтаи назар ин гурӯҳи ихтисосҳо 2 рӯз имтиҳон месупоранд. масалан имрӯз онҳое ки асосан бо забони русӣ имтиҳон месупориданд онҳо фарогир шуданд ва боқӣ монда онҳое ки бо забони тоҷикӣ имтиҳонҳоро месупоранд вобаста бо рақамҳои назоратиашон ки инро худи системаи довталаб 2022 коркард мекунад ва тақсимот мекунад ҷудо карда шудааст. имрӯз месупоранд ва боз пагоҳ низ ҳамин имтиҳонҳо такрор мешавад, вале ин маънои онро надорад ки ҳамаи он саволу масъалаҳои тестие ки имрӯз истифода мешавад пагоҳ низ ҳамин
نه البته سوالهای تازه نو استفاده برده می شود ولیکن همه این سوالهایی که استفاده برده می شود از جهت وزن هم روز پنجم امتحان می سپاریدگی ها و هم روز ششم می سپاریدگی ها یک است. натиҷаи имтиҳонҳои супоридии довталабон санаи 20 июл расман эълон карда мешавад. инчунин ба рақами телефонии довталаб ва кабинети инфиродии ӯ натиҷаи имтиҳонҳо ва холи ба дастовардии довталаб ҷойгир кунонда хоҳад шуд ки онро танҳо довталаб метавонад истифода намояд. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов, барои барномаи иттилоотии Хабар.